салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо. имрӯз бо шумо дар мавзӯи чӣ тавр худро бо забони англисӣ шинос намудан суҳбат мекунем. пеш аз он ки муҳовараро оғоз намоем, биёед ҷойнишинҳои зеринро аз назар мегузаронем. I, ман, I. You, ту, you. He, вай, мардона, he. She, вай, занона, she. It, вай, барои исмҳои беҷон ва ҳайвонот, it. We, мо, we. You, шумо, you. They, онҳо, they. боз як нуқтаи муҳими дигар он ки калимаи будан дар забони англисӣ бо феъли to be ифода меёбад ва ин феъл дар ҳар як ҷойнишин гуногун истифода бурда мешавад. барои мисол, I am a teacher. I am a teacher. ё ки ба тарзи мухтасар I am a teacher. ман муаллим мебошам. You are a teacher. You are a teacher. ё ки ба тарзи мухтасар You're a teacher. ту муаллим ҳастӣ. He is a teacher. He is a teacher. ё ки ба тарзи мухтасар He is a teacher. ӯ муаллим мебошад. She is a teacher. She is a teacher. ё ки ба тарзи мухтасар She is a teacher. ӯ муаллима мебошад. It is a desk. It is a desk. ё ки ба тарзи мухтасар It's a desk. ин парта мебошад. We are teachers. We are teachers. ё ки ба тарзи мухтасар We are teachers. мо муаллимон ҳастем. You are teachers. You are teachers. ё ки ба тарзи мухтасар You're teachers. шумо муаллимон ҳастед. They are teachers. They are teachers. ё ки ба тарзи мухтасар They're teachers. онҳо муаллимон ҳастанд. биёед акнун муҳовараро шурӯъ мекунем. Hi, I am Salim. Hi, I am Salim. Салом, ман Салим ҳастам. Pleased to meet you, Salim. My name is Farukh. Pleased to meet you, Salim. My name is Farukh. аз шиносоӣ бо шумо шодам, Салим. номи ман Фарух аст. Nice to meet you too. What do you do? Nice to meet you too. What do you do? ман ҳам аз шиносоӣ бо шумо шодам. шумо чӣ кораед? I am a teacher. I am a teacher. ман муаллим ҳастам. What about you? What about you? шумо чӣ? I am a doctor. I am a doctor. ман духтур ҳастам. Oh, that's interesting. Oh, that's interesting. хеле хуб. дӯстони гиромӣ, барои омӯхтани муҳовараҳои нави забони англисӣ аз канали мо пайравӣ намоед.